30 соли истиқлоли давлатӣ соҳаи саноат ба дастовардҳои беназир ноил гардид. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти соҳа аз 49 000 сомонӣ ба 6.5 миллиард сомонӣ дар соли 2021 расонида шуд. нишондоди рекордӣ истихроҷи ангишт ба беш аз 2 миллион тонна расонида шуд. соҳаи ангишт низ рушд намуд ва шумораи корхонаҳо дар ин замина зиёд гардида истодааст. захираи умумии онҳо 4,3 миллиард тонна ангиштро ташкил медиҳад. истиқлол ва натиҷаҳои рушди соҳаи саноат дар Тоҷикистон. бо амалӣ гардидани иқдомҳои бузургу созанда теъдоди корхонаҳои сементбарорӣ дар Тоҷикистон зиёд ва ҳаҷми истеҳсолу содироти он афзоиш ёфт. ин имкон дод ки мо воридотро кам кунему содиротонро ба беруни ҷумҳур зиёд кунем. саноат 30 соли пур аз дастовард ва комёбиҳои бемисл. татбиқи бо мароми ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат. дар ин давра теъдоди корхонаҳои нави саноатӣ низ зиёд гардид. агар 1991 шумораи корхонаи саноатӣ ҳамагӣ 358 корхона ташкил дода бошад, имрӯз шумораи корхона ба 2324 корхона расонида шуд. истиқлол, саноат ва бозори истеъмолӣ қадамҳои устувор дар роҳи расидан ба нишондиҳандаҳои баланди истеҳсолӣ. иқтидорҳои мавҷуда имконият медиҳанд ки мо бозори дохилиро пурра таъмин карда қисми онро ба хориҷи кишвар содирот намояд. 30 соли истиқлол ва рушди соҳаи саноат дар Тоҷикистон. барномаи истиқлол ва иқтисод. рӯзҳои наздик дар телевизиони Тоҷикистон.